Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар ноҳияи Рӯдакӣ чойхонада қарор дорем. Аз ин тараф фабрика ва роҳбасӯи моси 46 микрорайони шаҳри Душанбе, дар инҷо мағозаҳо, заправка ва аз ин тараф бошад роҳбасӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри баъд гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем ва хонаи фурӯшии имрӯзамон дар чорум ошонаи мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир мебошад. Ворид мешавем. Хонаи фурӯшии имрӯзамон ду хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. Якум ҳуҷраи истиқоматӣ. Дӯстони азиз, хотир расон мекунем, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи яхдон. Дигар ҳама чизҳояш меистад, хона мехарен, медурену зиндаги мекунен. Мегузарем ба ҳоҷатхонаву ҳаммом. Хона бо барқ ва об таъмин мебошад. Мегузарем ба дуюм ҳуҷра. ва дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Хона дар чои хона ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. Ҳам мактаб ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор доранд. Дар ин ҷо бошад ошхона. Марҳамат дӯстони азиз, ду хонага 40 метри квадратӣ дар чорум ошонаи бинои навастройка бо ҳамаи чизу чорааш аз беғарзи яхдон. Хона таъмир дорад. Таъмираш ҳам зебо. Дар чои хона ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. Мактаб ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир мебошанд. Нархи хона бошад 275 000 сомонӣ, 25 000 доллар. Каме арзон мешавад барои харидорҳои аниқ. Алиш намешавад, фақат пули нақдкати дӯстони азиз. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид, барори кор. худо нигаҳбон.